ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. наворро то охир тамошо кунен. боварӣ дорем ки ту блогери машҳури амрикоӣ Ҷек Пол бо ташкилоти PFL шартнома баст ва ҳамчунин ӯ соҳиби як қисми ин ташкилот шуд. акнун Ҷек Пол на танҳо ҳамчун ҷангвар дар PFL баромад мекунад. Ҷек Пол бо дастаи худ соҳиби як қисми PFL шуданд. Ҷек дар PFL бо қоидаҳои ММА баромад мекунад, аммо дар вазни нав. ҳозиражда гуфтагӣ нестанд ки чанд килограмм ва онҳо акнун чунин турнирҳои худро ба монанди UFC пулӣ мекунанд. яъне тамошои ин турнирҳои онҳо пулакӣ мешавад. дар вазни нави PFL ки номашро супер муҳориба гузоштанд, танҳо ҷангварони машҳур ва дурахшон баромад мекунанд, то ин ки таваҷҷӯҳи мухлисони пулдорро ҷалб кунанд, ба монанди муҳорибаи Майкл Чендер ва Дастин Порье. дар вазни супер муҳориба ба ҷангваро 50% даромад аз намоиши пулиро медиҳанд. ва дӯстон, агар ки ин чизро бо UFC муқоиса кунем, пас UFC ба ҷангварони худ аз 20% камтар медиҳанд. худи Ҷек Пол гуфт ки мақсади асосии ӯ ин аст ки ҷангварони ММА пули хуб кор кунанд ва ҳамчунин гуфт ки аввалин муҳорибаи худро бо қоидаҳои ММА дар PFL аллакай соли 2023 мегзаронад ва ба Нейт Диаз визов дода ба ӯ шартнома барои 2 муҳориба пешниҳод кард. як муҳориба бо қоидаҳои бокс ва баъди 6 моҳ муҳориба бо қоидаҳои ММА. дӯстон, рости гап бисёриҳо Ҷек Полро бад мебинанд, аммо мо бояд ба ӯ аҳсан гӯем. Ҷек Пол ва бародараш Логан Пол корҳое мекунанд ки аксарияти одамо карда наметонанд ва Ҷек доимо оиди маблағи ҷангвароро зиёд кардан гап мезанад. дар ҳақиқат дӯстон, бисёри ҷангварони UFC шикоят мекунанд ки ба онҳо маблағи хеле кам медиҳанд, ки ҳатто хароҷотҳои кардаашонро маҳкам намекунанд. маҳз аз ҳамин сабаб чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану то ҳол баромад накарда истодааст, чунки ба ӯ маблағи кам медиҳанд. ё ин ки чӣ гуна ки медонем рӯзҳои наздик Пауло Коста аз муҳориба даст кашид ва гуфт ки барои $70,000 зидди чемпиони пешина муҳориба гузаронданӣ нест. ва дӯстон, дар ҳақиқат $70,000 барои чунин ҷангвари топ ва дурахшон ман фикр мекунам ки кам аст, чунки ҷангварон вақте ки ба муҳориба мебароянд, як ҳиссаи саломатии худро дар хатар мемонанд ва ташкилотҳо ин чизро бояд ба назар гиранд ва ба онҳо маблағи хуб диҳанд. дӯстон, чӣ гунае ки аллакай медонем варзигари тоҷик Нурулло Алиев дар Амрико қарор дорад ва ӯ аллакай тамринҳои худро оғоз кардааст ва якум рӯз дар зал ӯ барои худ ҳадафи калон монд, ки бисёриҳоро ба ҳайрат овард ва эҳтироми одамон ба Нурулло Алиев боз ҳам зиёдтар шуд. чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонед, дар зали Кайзен ММА дар лавҳаи ифтихорӣ акси Нурулло Муин ва дигаронро гузоштанд ва Нурулло дар ин акси худ имзо гузошта чунин суханҳо навишт: ман пули бисёр кор кардан мехоҳам, то ин ки ба ниёзмандон кӯмак кунам, навиштааст Алиев. ва дӯстон, бояд ба Нурулло аҳсан гуфт ва инсоне ки дар фикри кори хайр аст ва кори хайр кардан мехоҳад, худованд ҳатман ба ӯ кӯмак мерасонад. мо боша орзу мекунем ки ҳам Нурулло Алиев ва ҳам шумо дӯстон ва ҳамаи мусалмонони дунё ба орзуҳои неки худ расанд ва доимо сарбаланд бошанд. топови ҷангвори вазни нимёнаи UFC Колби Ковингтон аз муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев пурра отказ кард. оиди чиз сомонаи ТАСС хабар дода чунин навиштанд: Колби Ковингтон айни замон нияти бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан надора, навишта шудааст. хотиррасон мекунем ки моҳи октябри соли гузашта президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки ин муҳорибаро ташкил мекунанд, аммо ин муҳориба расман эълон шудагӣ набуд. ва акнун чӣ гунае ки мебинем, Ковингтон пурра аз ин муҳориба отказ кард. акнун рақиби Ҳамзат Чимаев кӣ шуда метавонад ҳозиражда маълум нест. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то бозидид хонободу сарбаланд бошен.